салому дуруд дӯстони ман. Дар майдони футбол ҳар кор рух доданаш мумкин аст. Мисол ҷароҳатҳое ки дар як сония барқарор мешаванд, ё лаҳзаҳое ки дар он футболбозон ба хотири духтарҳо худро ба замин мепартоянд, ё ин ки майдон мешиканаду мухлисон ба замин меафтанд. Бале ин суханҳо аҷиб метавонанд, аммо чунин ҳодисаҳо дар ҳақиқат рух доданд. Агар ба шумо чунин видео писанд бошанд, пас лайкҳои қиматбоҳи худро гузошта дар ягон ҷо ба азур шинед. Мо бошем оғоз мекунем. соли 2021 ба анҷомёбии худ наздик асту ба дастҳо муҳим аст то онро бо ғалаба ҷамъбаст намоянд. Дар ин шабу рӯз дар топ 5 чемпионатҳо рақобатҳо бо ҳама санъату ҷолибияташон идома доранд. Тамошои рақобатҳоро ҳамроҳ бо як X метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале муҳимтар аз ҳама, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди ташфут. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар футбол хело кам зарбаҳои озод таъин карда мешаванд, вале боре ҳатто ба Криштиану Роналду истифодаи чунин имконият даст дод ки ҳамагӣ 200 метр дур аз дарвоза буд. Ҳамааш ба он хотир ки дарвозабони Малага Кабалеро пас аз партофти ҳамдастааш тӯбро ба дасташ гирифт. Дарвозабон симулятсия карда ба замин афтоду хост фаҳмонад ки аз сабаби ҷароҳат тӯбро ба даст гирифтааст, аммо довар ба ин дурӯғи ӯ дода нашуд ва зарбаи озод таъин кард. Футболбозони Малага девори ҳимоявиро аз 7 футболбоз ташкил карданду барои Роналду мавқеи хело танг монда буданд. Вале ҳатто ин ба Криштиану натавонист халал расонад, зеро дарвозабон каме тарсида худро канор гирифт ва монд ки тӯб озодона ба дарвоза дохил гардад. яке аз легендаҳои футболбози Югославия Драган Стойкович ҳарчанд ки тренер шудааст, аммо чунон менамояд ки ҳоло ҳам аз футболбозӣ сер нашудааст. Дар яке аз бозиҳои чемпионати Япония ӯ аз назди курсии эҳтиётӣ голи хело зебо зад. Ин гол дар ҳақиқат ғайриоддӣ ва бо як техникаи баланд зада шуд, аммо ба довари бозии намали Стойкович мақбул нашуду ӯ ба мутахассис корти сурх нишон дод. Дар дақиқаҳои охири бозии Латсио зидди Аталанта ҳамлагари уқобҳо Чиро Иммобиле пеналтиро дуруст иҷро карда дастаашро аз бох наҷот дод ва дарҳол назди мухлисон шитоб кард то голашро ҷашн гирад. Ҳамлагар кӯшиш кард футболкаашро кашад, аммо натавонист ин корро кунад ва худро гум карда ба замин афтид. Чунин ҷашнгириро мухлисон интизор набуданд. Дар натиҷа Чиро тавонист футболкаи лаънатиро кашида назди мухлисон равад. дар бозии зидди мунтахабҳои Гондурас ва Америка лаҳзаи хело ҷолиб рух дод. Дар дақиқаи 61 вохирӣ футболбози гондурасӣ ҷароҳат бардошту аз ҷой хеста наметавонист. Ба майдон табибон озид шуданд, аммо чанд дақиқа пас 4 духтарон барои бурдани футболбоз омаданд. Духтарон кори худро хуб иҷро карда футболбозро ба канори майдон бурданд. Чунин лаҳзаи ҷолиб диққати мухлисон ва футболбозонро ба худ ҷалб кард. Пас аз 10 дақиқа футболбози дигари Гондурас ҷароҳат бардошта аз ҷой хеста наметавонист ва хост ӯро аз майдон баранд. Аммо бахти ӯ омад накарду ба майдон ба ҷои духтарон дигар нафарон баромаданд. Аниқтараш 4 писар. Ҳамин тавр дигар то анҷоми бозӣ футболбозон ҷароҳат намебардоштанд. барои Дилхоҳ футболбози ҷавон муҳим аст ки дар аввалин бозиаш дар ҳайати асосӣ худро хуб нишон диҳад, аммо Астер Вранкти 17-сола чунин имкониятро истифода карда натавонист. Нимҳимоятгар чунон саросема шуд ки ба ҷои равон кардани тӯб ба дарвозаи холӣ ба болои он баромад ва аз пой афтид. Бо лозим буд тану пояшро дуруст гузорад то тӯб вориди дарвоза гардад. Ба фикрам ин хатогии 10-солаи охир аст. агар шумо фикр кунед ки ҷароҳатҳоро дар чанд сония барқарор кардан ғайриимкон аст, пас хато мекунед. чунин ҳолат бо Серхио Бускетс рух дод. дар яке аз лаҳзаҳо пас аз бархурд бо рақиб ӯ хост нишон диҳад ки чӣ тавр пояш дард мекунад. ӯ пояшро чунон дошта буд ки гӯё он канда шуда бошад, аммо пас аз якчанд сония фаҳмид ки довар ин лаҳзаро ба назар нагирифт ва рақибон ба ҳамлаи хело хатарнок рафта истоданд. Бускетс дарҳол аз фикраш гашт ва гӯё ҳеҷ чиз нашуда бошад, аз ҷояш бархоста давиданро идома дод. пас аз анҷоми бозӣ футболбозони дастаи Витес назди мухлисон рафтанд то ғалабаро бо онҳо якҷоя ҷашн гирифта ба онҳо барои дастгирӣ ташаккур гӯянд. дар ҷавоб мухлисон аз китфи ҳамдигар қапида меҷаҳиданд ва сурудхонӣ мекарданд, аммо нишастгоҳи майдон ин қадар фишорро бардошта натавонист ва шикаст. хушбахтона дар ин ҳодиса ҳеҷ кас зарари ҷиддӣ надид. ҳатто пас аз ин мухлисони Витес ҷашнгириро идома медоданд. Азар Тоол дар Реал худро хуб нишон дода наметавонад, аммо як чизи ҷолиберо аз карьераи ӯ пайдо кардем. аввалин хетрики худро ҳамлагари белгиягӣ ҳанӯз дар вақти футболбози Лил буданаш анҷом дода буд, вале он хело қиссаи аҷиб дорад. ҳамлагар дар ҳолати мастӣ ба майдон баромадааст. ин ҳолатро дар яке аз интервюяш ҳамдастаи пешинаи ӯ Рио Мавуба шарҳ дод. ӯ қайд кард ки Азар ба хотири рафтанаш аз Лил ҳамаи ҳамдастаҳои худро ба хонааш даъват карда он ҷо ташкилӣ кард.
он аз шаб то саҳар давом ёфту бегоҳи ҳамон рӯз Лил бо дастаи Нанси бозӣ дошт. вақте футболбозон ба хонаашон рафтанд, Азар нӯшиданро идома медод. он шом вақте Азар маст дар 30 дақиқа ба дарвозаи Нанси хетрик анҷом дод, ман фаҳмидам ки ӯ ситораи сатҳи ҷаҳонӣ мешавад, гуфт Мавуба. ба тренери Реал Карло Анчелоти лозим аст ки бо Азар чунин техникаро истифода барад. Кӣ медонад, шояд маҳз дар ҳолати мастӣ Азар дар Реал аввалин хетрики худро анҷом диҳад. бо ҳамин тамом дӯстон, умедворам ки барномаи имрӯзаи мо ба шумо писанд омад ва шумо аллакай лайкҳои қиматбоҳи худро гузоштед. бо шумо буд канали Футбародарон ва рӯи барномаҳо Беҳрӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар.